тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо аз омилҳои муҳими беҳдошти ҳолати мелиоративии заминҳои киштшаванда ба ҳисоб рафта заминагузори асосии фаровонҳосилӣ ва рушди соҳаи кишоварзии мамлакат дониста мешавад. Барои омода намудани шабакаҳои обтаъминкунӣ дар мавсими нави обёрӣ тибқи нақша чорабиниҳои давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2024-2025 то имрӯз кормандони идораи беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи шаҳринав як қатор корҳои лозимаро ба анҷом расониданд. аз ҷумла дар самти кандану васеъ кардани каналҳо ки тавассути онҳо масоҳати зиёди заминҳои корам бо оби полезӣ таъмин карда мешаванд 90% корҳо иҷро гардидааст. мувофиқи нақшаи пешбинишуда тоза намудани заҳбуру заҳкашҳо пурра ба анҷом расонида шуда бошад ҳам вале то имрӯз бо истифода аз обу ҳавои мусоид иловатан корҳо дар ин самт идома доранд. 40 000 куб канал ва 19 300 куб заҳбуру заҳкашҳо буд ки аз ин мо заҳбуру заҳкашҳо 100% иҷро шуд. ҳолати мелиоративии заминҳо 88 гектар то ҳамин рӯз беҳгардонида шуд. тибқи иттилои масъулини соҳа дар ду пойгоҳи обкашӣ 2 агрегат пурра таъмир карда шуда як адад муҳаррики электрикӣ харидорӣ ва васлу насб гардидааст. инчунин 7 адад иншооти гидротехникӣ ва 6 адад обчинкунакҳо таъмиру барқарор карда шуда корҳои омодагӣ дар ин самт идома доранд. дар баробари ин бо ҷалби техникаи соҳавӣ аз ҷониби кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 6 километр каналҳои селпарто чуқуру васеъ карда шуданд. ҳоло дар ноҳия баҳри саривақт анҷом додани корҳои марбут ба беҳтар кардани ҳолати мелиоративии заминҳои корам тавассути тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо ҳамарӯза техника ва мутахассисони соҳа сафарбар гардида барои оғози давраи нави киштукор корҳои омодагиро идома медиҳанд.